ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 15 ноябри соли 2021 1000 рубл 155 сомониву 60 дирам, $100 1129 сомониву 75 дирам. Дар имрӯзанавормон 16 та хонаҳои фурӯшӣ пешкаши шумо мегарданд. Аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра нархҳо аз 43 000 сомонӣ сар мешаванд. Барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони гиромӣ, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рӯй кунед. Агар хона гуфтеса бошед, дар комментария нависед чӣ хели хона шумо дар коре. Бисёри бад гап намезанем, рафте. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ҷайҳун, собиқ ноҳияи Қумсангир, деҳаи Махсумкулӣ. 12 сотиқ замин мебошад. ду хонаи 3/6 дорад бо калидор рушқатӣ. об, свет ҳамаш ҳаст. Документош 100% мебошад. нархаш 43 000 сомонӣ бо арзон ҳам мешавад. срочно фурӯхта мешавад, фақат харидорои аниқ занг занад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай, рақамҳои Россия, WhatsApp дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, духонага квартира бо масоҳати 46 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои навастройка. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар маҳаллаи Гулбутта, пушти маркази савдои 7 ахтар. нархаш 210 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. дӯстони азиз, кадоме надонад 7 ахтар дар куҷояй, ҳамин корвон буд мешава, аллакай маркази савдои 7 ахтара дида мешавад. пушти ҳамон маркази савдо территорияи Гулбутта, дар ҳамон территория ҳамин хона ҷойгир аст. магазини фурӯшӣ дар ноҳияи Нуробод. дӯстони азиз, тамоми ҳамин бино фурӯхта мешавад. ду ошона 320 метри квадратӣ, боз мансардам дорад. нархаш $60,000, арзон ҳам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай, дар маркази ноҳияи Нуробод ҷойгир аст. ҷош бениҳоят ҷои беҳтарин мебошад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. марҳамат, аз номи канали Dom TJ гап занед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Шакархон, дар пеши дачаҳояй 3 сотиқ замин, ду дар хона, як кухнӣ, баня, калидор бо як кати дигарам дорад. дар калидорош ҳамаш дар дарунаш мебошад. кришаш мансард, об дар даруни ҳавлиш, свет доимӣ, светоша вапше намекушанд, 24 соат свет дора. гирдиш маҳкам бо сменблок, як дарвоза мезанӣ, зиндагӣ мекунӣ. ремонтош нормалияй. марҳамат, нархаш 120 000 сомонӣ бо гап мезанем, мегӯяд соҳиби хона, срочно фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай, рақамҳои Россия, имо, WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе ҳавлӣ мебошад. дӯстони азиз, 5.5 сотиқ замин, 5 дар хона, миёнаи бозори Дӯстӣ ва Мадад мебошад. ҳавлиҳои бозори Дӯстӣ меганшон. мактаби 50 ва 56 дар наздаш, медколлеҷ, заправкаи Газпромнефт ҳамаш дар наздикиш. дар ин территория 1 сотиқ замин $20,000 мебошад. дӯстони гиромӣ, барои ҳамин нархи хона $110,000 мебошад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай, ду этажа, мансарда, подвал дорад. дар ноҳияи синои шаҳри Душанбе дохил мешавад. марҳамат. хона алишам мешавад ба духонага, болои сум дода шавад. духонага фақат дар маркази шаҳри Душанбе бошад. ангари фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати деҳотии чӯянгарон, деҳаи Амоншайхӣ. дӯстони азиз, ангар мебошад, боз 31 сотиқ замин дорад. савдо мешавад, ҳуҷҷатош 100%, нархаш 600 000 сомонӣ. чӣ хеле гуфтем, арзон ҳам мешавад. боз дӯстони гиромӣ, варианти 50% сумша хона ё ки мошин тиҳен, 50% дигаша сум тиҳен ҳаст. ихали вариантам вуҷуд дорад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай, рақамҳои 909 18 55 18 WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ гап занед. дар шаҳри Ваҳдат ҷойгир аст.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 14 хона дар 9 километр наздики кирпичзавод ҷойгир аст. 6 сотиқ замин дорад, об, свет ҳаст, гирди ҳавлӣ маҳкам мебошад. Аз конечкаи троллейбус 1 километр роҳ ҳаст. Рақамҳои соҳибуш дар рӯи экранаи WhatsApp доранд. Нархи ҳавлӣ $24,000. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар назди Ашан. Дӯстони азиз, территорияи Ашан бениҳоят территорияи хуб мебошад. Як қадам раҳ то маркази шаҳрай, барои ҳамин нархҳо дар ин территория бениҳоят баланд ҳастанд. Марҳамат, як хонага квартира бо масоҳати 55 метри квадратӣ дар 7-умо шонаи бинои новостройка. Шуморо метавонем ба 2 хонага табдил тиҳен. Хона бе ремонт мебошад. Коробка дома сохтмонша нав шурӯъ кардагианд. Сохтмончӣ мегӯяд ки мо зиёда аз 10 дом дар дохили шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ сохтагианд. Мошинам қабул мекунанд бо нархи бозор. ғайр ин дигар квадратҳоям ҳаст. нархи хона 250,000 сомонӣ алишам мешавад ва ин, дӯстони азиз, арзонтарин хонаи фурӯшӣ дар территорияи Ашан ба ҳисоб меравад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд 14 хона, 6 сотиқ замин дача мебошад. Дӯстони азиз, хона бе ремонт, коробка, ҳатто кришашам нестай. нархи хона 160,000 сомонӣ дар Лесхоз, шаҳри Хуҷанд ҷойгир аст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 3 хонага квартира бо масоҳати 80 метри квадратӣ дар 5-ум ошонаи бинои советӣ. хона ремонти кӯҳ надорад. дар доми 15 худи дом аз 5 ошона иборат аст. соҳибуш мегӯяд ки кришаш об намерезад, об намечакад. хонаи углавой нест ва хонаҳош калон калон мебошад. балкон дорад, ҷои сушилка ҳаст ва бо ҳамроҳии гараж фурӯхта мешавад. гараж 2 этажа мебошад, якум этажаш подвал. дар наздикиш мактаби 9 ва 19 камтарак арзон ҳам мешавад. алиш намешавад. Дӯстони азиз, мошин ва квартира пешниҳод накунед. фақат ба наличка фурӯхта мешавад ва фақат харидорои аниқ занг зананд. нархаш 295,000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. сабаби фурӯхтан кӯчидан мебошад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 1 хонага квартира бо масоҳати 32 метри квадратӣ дар 4-умо шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад, ремонтуш кӯҳ намебошад. дар доми 5 этажа ҷойгир аст дар Дӯстӣ. нархаш 230,000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. ва дӯстони гиромӣ, ман ҳисоб кардам, сари ҳар як квадрат 7187 сомонӣ мешавад. ин тақрибан $650 мебошад. бениҳоят баланд барои ин хелгуна ремонту ин хели ҷо. пеша харидан ҳатман фикр кунед, нархаш баланд аст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештара Курхонтепа. 2 хонага квартира бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар 2-умо шонаи бинои советӣ. хона дар шароити хуб қарор дорад. пушти терминали пеши бозори калон ҷойгир аст. доми кирпични 2 этажка. хона дар 2-умо шона. нархаш 200,000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар 3 сотиқ замин, 14 хона. хона коробка мебошад. мутаассифона соҳибуш адреси аниқша нагуфтагиай. нархаш 150,000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 1 хонага квартира бо масоҳати 30 метри квадратӣ дар 1-умо шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар 9 километр. иш вообще, дӯстони азиз, сари ҳар як квадрат 8000 сомонӣ мехалтад. нархаш 240,000 сомонӣ мебошад. арзон ҳам мешавад ва мутаассифона нархҳо ҳамин гуна мебошанд.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ваҳда духонага квартира бо масоҳати 49 метри квадратӣ дар чоруму шонаи бинои навастройка хона беремон мебошад. Коробка доми 6 этажа айни ҳол сохмон рафтаеста дар дуюм ошона қарор дорад. Сохмон назди бозори ваҳдат, бозори гулистода ҷойгир аст. Дӯстони азиз, блоки Б мебошад, назди роҳи калон. Нархи хона 143 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Исфара духонага квартира бо масоҳати 47 метри квадратӣ дар чоруму шонаи бинои советӣ. Хона ремонт дорад. Нархаш 185 000 сомонӣ мебошад, арзон ҳам мешавад. Ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанавормон. Раҳмати калон дӯстони азиз, ки моро то охира тамошо карден. Интизор бошед, чанд соат пас я камтар пас аллакай навори навро пешниҳод мекунем, навори нави хонаҳои фурӯшӣ. То боздид, барори кор шумода. Худо нигаҳботон бошад.